Салом алейкум дӯстон, бародаро. Ин дафъа дар бораи чӣ гуна приложенияи Android созем суҳбат мекунем. Ман ростӣ бо барномаи APK Creator истифода мебарам. Приложение создават мекунам. Барои ин мо ворид мешем ба ин барнома. 1 2 3 4 5 6 рақам дора. ҳозир ба шумо нишон медиҳем ин рақамҳо чӣ маънӣ дорад, чӣ гузоштан дар кори барнома худаш ба забони англисия. Аз номери 1 мода дар кори силкаи ҳамон барнома ё браузере ки тайёр мекунем мондан дар кор. Мо ворид мешем, например, на канали Таҷблогера. Копировать мекунем силкаро, агар фаромӯш накунед, шумо дар канали Таҷблогера подписатсияро дар канал фаромӯш насозед. Ворид мешем, дараҷаи якумда мо мегзорем силкаи Таҷблогера сайтмона. Дуюмашна номша, например, Таҷблогер. Блогер. Дуюмашна силка барои картинка. Например, ма силкаи картинка дорум, даҷа биё мемонамаш. Любой сайта метроим, ай Google, ай любой ҷо силкаи картинка мемонем. Мисол версия 7 мемонам. Силкаи картинка скачат мекунем. Картинкара силкаша напомнам, мо ба шумо нишон медиҳем бо чӣ хели силкара скачат кунам дар кор. Мисол картинка дар ҳамин силкаша бояд бигирем. Копировать силка мекунем. Дар ин ҷо ба чорумаш версияро мемонем, панҷумда забон англисӣ, шашум эмайл, ҳафтум автоматик, ҳаштум. Метавонем ки айёрии мо попробовать кунем, иншоалло ки бе ягон мушкилӣ бояд ки барномаи шумо бисозад. Тамом зер мекунем тугмаро. И зури зур вақта гирад, агар хато накунам. Тамом метавонем дар болои нуқта APK зер кунем. Начать загрузка. Настройкаро тухур мекунем ки чӣ барномаи скачат кардагимона запис кунам. Тамом установит. Готово. Открыть. Дӯстон, ина тамом. Метавонед ки канали YouTube пайваст шид бе ягон мушкилӣ. Дар бораи барномаҳои даркоримон маълумот гирем. Метавонем ки тамошом кунем. Таҷблогер, сразу канали Таҷблогер, подписаться и так дигар ҷоҳо. Ҳозир сохтаги мо ба шакли як ютубе шудаги, просто специально канала сохтаги. Тибқи дигар ваъдаҳомонанд, иншоалло ки агар зиёд шаванд тамошобино дар канал, подписчикҳо зиёд шаванд, бо ягон мавзӯи интересни тарака дар бораи ягон барномаи хуб, барномае ки даркорӣ бошад ба дӯстон, бародаро, тамошобино тайёр мекунем мавзӯъ.